ана ҳами кӯчаҳо пур аз мактаб бачаҳо аст. ҳама хурсанд. ба куҷо? ба сӯи мактаб равон ҳастанд. 1 сентябр хурсанд ҳама. аммо аз як чиз бисёр хавотир ҳастам. эй падарон, модарон, имрӯз муроҷиати ман ба шумо ҳаст. фарзандои шумо вақте ки либос пӯшонида ба мактаб гусел мекунед, оё эътибор яъне таваҷҷӯҳ мекунед ё на? худо шоҳид аст, намехоҳам навор гирам. навор гирифтан намехоҳам. мактаббача ҳастанд, хурд ҳастанд. он гуна баъзан духтарбачаҳо либос мепӯшанд аз моделҳо ё ки ман намедонам Мария Лопес ҳеҷ фарқият надорад. ягон фарқият надорад. баъдан бачаҳои мардума нагӯед ки бачаҳо ганда. на охир ҳар куҷо ширинӣ монӣ, ҳама чиз ҷамъ мешавад болояш. яъне либосҳо воситаи ҷалбкунанда аст. падарон, модарони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, шумо таваҷҷӯҳ ба либос накунед. таваҷҷӯҳ ба дониш. мегӯ сурати зебо намеояд ба кор. ҳарфи аз маънӣ агар дорӣ биёр. шумо таваҷҷӯҳ ба одоби онҳо. зебиши духтар одоб аст. зебиши духтар ҳамон ҳар чӣ ки дар дохили ӯ аст. на ин ки он симои ӯро аврупоӣ мекунед, симои ӯро ман намедонам савримени мекунед. шумо нигоҳи динӣ накунед. ман домуло нестам ки гӯед ки ҳар чӣ мегӯяд ё чиз. ман хуб медонам чӣ гуфтанам. худо шоҳид аст, то имрӯз чандин мактаббачаро аз худкушӣ наҷот додем. ин чизҳоро мо бояд намегуфтем, аммо маҷбур ҳастем гоҳо бигӯем то чашми шуморо бедор кунем. сабабаш чӣ буд? сабабаш ҳамин буд ки ҳамааш қариб духтариша аз даст дода буд. мехостанд даст ба худкушӣ зананд. дигару дигар чиҳо аз сари мо нагузаштааст. қариб ман намедонам чандин мактаббачаҳое ки синфи 10-11 мехостанд даст ба худкушӣ зананд. ҳамаша наҷот додаем. аксараш сабабаш ҳамин чизҳо аст. шумо духтаронатон, духтар аслан номуси мардҳо аст. шумо кӯшиш кунед номусҳои худро ҳифз кунед. охир ман намедонам чӣ гуна барои шумо бифаҳмонам. агар ки ҳамин чизҳо ошкор мебуд, ҳамон падар модарое ки мусибатзада буданд, ҳамонҳоро навор мекардам, нишон медодам, шояд баъд ақли шумо саратон мезад. номус бисёр чизи муқаддас аст. ман намедонам ки то кадом андоза шудааст ки ҳамин ҳозир ҳам хеле мегузарад, камакак шамол мешавад, тамоми ҷои духтарбача метовад. гул аст ҳамин то, ман намедонам ҳамин вақти гулиш аст, синфи 11 аст, ин қадар бадани нозук дорад, аммо ҳама мард аст. вақте ки дар кӯча мегузари пеш меравад, он гула урён нишон медиҳанд. охир ин бачаҳои синфи 11 айни ҷӯшу хурӯшаш аст, нафс дорад. онҳо ҳама ҳуҷум ба сӯи духтари шумо мекунад. хеле либос як сӯистад. як чизи дигар, духиҳо, хушбӯиҳои қимат чӣ лозим? инҳо ҳам воситаҳои ҷалбкунанда ҳастанд. он қадар хушбӯиҳо мезананд, вайҳо мекунанд. падарои модарои азиз, боз мегӯям, ман хуб медонам чӣ гуфтанамро, чаро ки ман бисёр бо ҳамин корҳо сарукор дорем ва корафтода шудем ва чандин мусибатҳо қатъӣ рӯбарӯ шудаем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бо эҳтиёт бошед. нисбати либоспӯшии духтаронатон ба эҳтиёт бошед. одди ҳакак пӯшонед ва кӯшиш кунед ки ин қадар урён набошад. хайр, ман намедонам, шояд оилаҳои савримени бошед, аммо ҷомеаро нигоҳ кунед, либос пӯшонед ки то ки чӣ духтари шумо дар амон бимонад. духтар номуси шумо аст. духтар бибинед, мегуфт ки агар духтар ягон кор кунад, ягон ҷиноят кунад, обрӯи як падару модар не, обрӯи як оила мерезад. ва як мисола доим меовардем, агар ки гӯед ки туба чӣ, духтар духтари мо, як мисола доим мевардем, ҳамсоя як балон алов мекард, оташ мезанад, дар хонаш як балон мегирад, оташ мезанад, балон балони худаш аст, хона хонаи худаш аст, аммо дуди сиёҳаш ҳамсояҳоро нороҳат мекунад, яъне зарараш мерасонад. ҳамин гуна аст. худо мо ва шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад ва шуморо аз ҷумла ки бо сари баланд духтаронатонро чӣ кор кунед? ба шавҳар диҳед. мо фақат нияти хуб дорем. худо нигаҳбонатон.